чеҳраи ӯ мақому обрӯяш низ сершинохтатарин гардиданд. ӯ имрӯз пас аз он ки аз барон риштаи ҳамкориашро баркандааст, дар хориҷа муваффақияташ то чанд калон гардидааст, ки имрӯзҳо ӯро қатори чеҳраҳои маъруфи дунё дидан мумкин аст. тоҷикистон аз доштани чунин фарзанде, ки арсаи ҷаҳонро бо номи тоҷик буданд шинохта гардон, ҳамеша мефахрад. ҷойи пӯшида нест, охир ҳунар чашмаи зоянда ва умеди поянда гӯён абдурозиқи ҳунарварро дар паҳлӯи Салмонхон, актёри муваффақтарини Болливуд, дидан мумкин аст. ӯ ҳатто дар пеши Салмонхон сурудхонӣ намуда, бо суруди ҳиндуӣ ӯро қоил гардонид. боз бо навоварии дигар ин навбат Абдурозиқ мехоҳад тамоми мухлисонашро шод гардонад. ӯ ба наздикӣ дар як филми ҳиндист, ки ҳамроҳи Салмонхон нақшбозӣ намуда инқилоби бузургро дар шоу-бизнеси тоҷик ва ҷаҳонӣ мебарангезад.